ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардими ютуб чӣ хелен? Ҳама кас асозен хубен? Ирӯз 16 октябри соли 2024. Мегум рӯ бала нагум бисёр мепурсанд 103 сум дар бонки эсхата 1000 рубли русӣ. ирӯза 16 октябр дӯстон, хонаҳо рӯй кардан, квартираҳо рӯй кардан бо диққат тамошо кунен. Чизе ки дар шумо бошад барои фурӯш реклама кардан дар WhatsApp он рӯй кунен. навори баъд на видеонавор карда фурӯшта рекламада мегузорем. ирӯза наворда ҳастад аз Душанбе тарафҳои 9 километр, тарафҳои ноҳияи Шоҳмансур, тарафҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ, тарафҳои бозори Хуварон, аз ноҳияи Хурусон ҳастад деҳаи Исмоили Сомонӣ. хоб аз шаҳри Ҳисор ҳастад квартираи фурӯшӣ, аз Кулуб ҳастад, аз ноҳияи Панҷ ҳастад, аз шаҳри Бохтар ҳастад. хоб аз тарафҳои ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳуни Пешина ҳастад. хулас бо диққат тамошо кунен. ҳамин навори мада бачако пешакӣ лайкотона бизаненда дар канали ма подписатсия кунен, навора сар мекунен, беҳтарин хонаҳо баҳри шумо дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунен аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунен, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстони азиз, мегузарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ рӯй кардан ки дар шаҳри Ҳисор дар маркази шаҳр қарор дорад, назди бозор. ҳамин дом аслан 12 этажаи, хона дар 4 этажаш қарор дорад. сехонагаҳ 74 квадратни метр. хона коробка дӯстон, чӣ хеле ки дар расм дидестен. нархша 350 000 сум гуфтестанд, бо савдош мекунанд. барои тамос рақамҳои дастӣ 1150 ахириш занг бизанен. ҳозир аз номи канали Саудо ТВ салом расонен. монтаж кардагӣ, хоб шкатур кардагӣ, наздикиша бозор ҳастай, магазин масҷид ҳастай. хоб нашод масъалаи об свет постоянӣ ҳаст. маълумоти бештар мега занг бизанен, боз камтар маслиҳат мекунем. ҳамин тарафҳо касе ки квартира мехоҳад, ина акақати чахчах мекунед, ҳамин домда фурӯхта мешаванд. бародароҷони азиз, касоне ки дар Русия қарор дорен, кору фаъолият мекунен, шумода билети донишҷӯӣ лозим бошага дар WhatsApp бародар мо далер муроҷиат кунен. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёр мекунанд. ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор метавад. шумо як сурати 3/4 рӯй мекунед аз миён боло. акай далер дар хизмати шумо ҳай. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯ тайёр мекунанд. ба дили пир дар WhatsAppшон аз номи канали мо муроҷиат кунед бачако, зангаш бизанед. эълони ду бачако азиз, ҳамин эълона бачаҳо бо диққат гӯш куненда. як акаҳай мақсад шароитшон камтаракай, айпеш ханикиё местай, хонаш ба семенблок будааст. просто дар тиреза надорад бачаҳои азиз. айпеш ханикӣ боронӣ мақсад омадесай. хулас касоне ки дар ва тиреза дорен, ҳамин акада арзонтар боша хуб мешава мега. хеле қимат дарое ки 1200-1500 сум мега зурм намераса. ба ҳамин хотир ягон дарои тахтагиай, хулас ҳамин дарои ё тирезаҳое ки истифода бурдагиай мега илтимос кардан ки ҳамин рақамҳои WhatsApp да нависонен. ин хона дар шаҳри Кулуб қарор дорад. ҳамин тарафҳои Кулуб да касе ки дора бачаҳои азиз истифода бурдагӣ хонара бинен, ҳамин хеле ҳолат дай. бачаҳо илтимос ай ҳаматон кардан ки бетараф набошен. касе дора дар WhatsApp нависонад, мехара арзонтар боша.
мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯш аст ки секомнатни квартира дар шашум этаж 68 квадратни метр. Бачаи азиз, шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, секомната дар шашум этаж, хона коробка. нарха бинен 300,000 сомонӣ. хона ба кирпичи пухта бардоштагии дом. масъалаи об свет хай камбуд нест. акатемболи даруни шаҳр 300,000 савдо дора. рақамҳои дастӣ 010101 ахир занг занед. срочна хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе, назди бозори Меҳргонда қарор дорад. маълумоти бештар оиди ҳамин квартира дӯстон худотон занг бизанед. шумо даам хона, замин, мошин чизе бошад дар ватсап мо роӣ кунед. навори баъдна реклама када фурӯшта мегузорем, ҳаракат када савдо када дӯстон метем. чорумин квартираи фурӯшие ки тамошо мекунед шумо. квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира, чорум этаж, 48 квадратни метр, шаҳри Хуҷанд дар 33 микрорайон қарор дорад дӯстон. 290,000 сомонӣ тоҷикӣ. ҳар як хонае ки ҳар як квартирае ки навор мекунем дӯстон, ино арзон ҳам мешаванд. просто и хел 290,000 дида ҷошта қарортро наброрен. и бо арзон мешавад, бо савдо дора. рақамҳои ватсап 43 37 да занг бизанен, боз маслиҳат кунен. 1 сум 2 сум арзон мекунанд. муомила кунен, иншоалло бо ягон сум арзони хубам мекунанд. масъалаи лайкҳо да бигзарем. агар амин рӯзо дӯстон умуман дастгирӣ беҳад камай. хито нигоҳ кунед чӣ қадар лайкай ҳамин навори мадовозӣ. касоне ки тамошо кесен, просто бачаҳо просто тамошо накунед. ҳамин я лайки беплай бизаненда навора тамошо кардан бигирен. панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, Киров 1 қарор дорад. хонаи назди ҳавлигӣ, 4 комната дар дохили ҳавли оби ҷибор. нигоҳ кунед чӣ қалай. 4 комната, масоати 5 сотих, 280,000 сомонӣ. 1 сол 1.5 сол пеш навор мекардем бачаҳо азиз, хонаҳо арзон буданд. ҳозиру хеле хонаҳо нестай бачако, чунки мо дидестем ҳамин шифр тахтаву ҳамин материалҳое ки бояд хона карда шавад, ҳамашон қиматан, ба ҳамон хотир нархҳо ҳам қимат мешаванд. 280,000, 4 комната, 5 сотих. срочна хонаи фурӯшӣ. ҳама шароиту муҳайё ҳастанд. мега лаби об, тобания, насос, термикс, ири кондитсионер, ҳавлӣ ҳамаш хулас дора. дарахто ҳастай. маълумоти пурра занг занед. шашумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ яккомната, масоати 10 сотих. ин ҳамин хелӣ кадагианша ноҳияи 5 деҳаи Мирзоянста қарор дорад. фасон када бетона рехтагӣ боз ипарада 85,000 сум. нигоҳ кунед, як комната кадагиаша. хоб болои хона пӯшондагӣ ҳоҷатхона дорад. гирди замин, мақсад гирди хона, просто барои дига хонаҳо фундамент или заборш там фундамент рехтагӣ тайёрай. далши информатсия оиди ҳамин хона меган. рақамҳои ватсап 0055 да занг бизанем бачако, чахчах кунен. можед бо маъқултон мешава, можед маъқул намешава. соҳиби ҳамин хона қадӣ маслиҳат кунен. шашумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ 4 комната, масоати 5 сотих, ноҳияи Хурусон, деҳаи Исмоили Сомонӣ. ассалому алайкум мардам, мегам марҳамат, хонаи фурӯшӣ дорем дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати ҳилолӣ, деҳаи Исмоили Сомонӣ. номи пешинаш станса, лаби раҳи шоҳроҳи Душанбеу Бухтар. бо савдо мешавад. харидори аниқ бошед, илтимос занг занед, беҳуда нороҳат мо накунед. 220,000 сум нархи ҳамин хона дӯстон. ин ҳамин састяни кардагӣ. худотон бо далши маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. баъдан дар ҳамун комментария нависен аз куҷо то чанд сума шумо дар хона ва квартира дар кора. мо ҳаракат мекунем навори баъдна
пешниҳоди шумо бикунем. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ дукомната масоати 4 сотих. И хеле гап зада, инора ҳамаша монтаж карда, ҷобаҷо карда, хона 1, 2, 3, 4 рақам монда, ҳамаша падрияд шумо да информатсия расондан кори хуб нест бачаҳо. иту дар таги комментария гапҳои қабеҳ менависанд. вой бар ҳоли ҳамун нафаро. хулас тамошо кунед хона. Дукомната масоати 4 сотих. шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр. дар қарор дорад 255,000 сомонӣ. ана ин хонара хулас як интересоват кунем, бо занг бизанен, маълумоти пурра, видеонавори пурраша аз соҳиби ҳамин хона пурсоншен. аз 9 километр мега то хонара хоб 4 километр раҳай. ремонт кардагӣ тайёр. медароен зиндагӣ мекунен. ина занг бизанен. шаҳри Душанбе дар дохил мешава. чахчах кунен, маслиҳат кунен. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ аст ки се комната масоати 12 сотих. ноҳияи Ҷайҳун, Кумсангир, деҳаи 4 Долина меган. ин ҳамин хел адрес. 150,000 сум нархаш. ассалому алайкум мардум, хонаи фурӯшӣ дорем дар ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи 4 Долина. хона иборат аз 3 ҳуҷра 12 сотих масоҳат. боз камтар арзон мешавад. ҳозираша 150,000 гуфтем. муомила хубам дорам. занг бизанен, чахчах кунен, маъқул боша бигиринша. ва ба касоне ки замин дар корай, медонем ки замина прямои реклама кардан ин маънай мумкин нест. хоб касоне ки заминхар ҳастен, дар комментария нанависен бачако. дар аму комментария нанависен ки Саудо ТВ мада айҷа замин дар кор, азуҷа дар кор. и хел не. дар аму ватсапи мо нависонен. мо навори баъдна эълонтон мекунем. ҳамин хеле бародар да замин дар кор ай ҳамиҷа гуфта эълонтон мекунем. нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст 4 комната масоати 8 сотих. и тараф тарафи фархор меимака. 190,000 сомон нархи хона. гирди хона забор гирифтагӣ маҳкам. хоб хонара балои бардоштиянд. маълумоти пурра занг занен. хона ноҳияи Фархор. об свет дорам. ду хонаш коридор, шкатур, стяжка монтаж кардагӣ тайёрай бо муомилаи хубам мекунемша меган. инами ҳолат кардиянша сум дар корай савдош мекунанд. ҳавли калон 8 сотих масоатам хеле ҳаста дӯстон. айни замон участко ҳами пашти ҳами 3 сотихи 4 сотихианд. хоб гирифта ду участка ҳам кинен бо беҳтарин мешавад. тақсим карда зиндагӣ мекунен. можед нимша мефурӯшен, можед зиндагӣ мекунен. даҳумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ аст ки дукомната масоати 3 сотих. ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, бозори Ховаронда қарор дорад. нигоҳ кунед бачако. 3 сотих масоҳат. бози ноҳияи Фархоргира гуфтем 8 сотих. рафта рафта мисол Фархор ҳаму деҳаам ободам шавад, баъдан участково қиматтар кишид, баъдам хел тақсим мекунанд, мефурӯшанд. чунки Душанбеам ҳамин пештар ҳами хеле участко калон будан. дидан ки нархи наво қимат шид, ба ҳам хотир арзонтар шава гуфта 3 сотихи, 2 сотихи, 4 сотихи савдо кардан ва харидоро харидан. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, бозори Ховарон, 297,000 сум нархаш. рақамҳои дастӣ 80-82. срочна ва срочна фурӯхта мешавад. пеши бозор да хулас дар пеши бозори Ховарон қарор дорад. занг занед худом. 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ аст ки 3 комната масоати 5 сотих. шаҳри Кӯлоб, Гулбоғда қарор дорад. ина ҳамин ҳолат 146,000 сомонӣ нархаш. ватсапшон 5848 занг бизанен, маслиҳат кунен. хоб бигиринша. хонаи фурӯшӣ Гулбоғда 5 сотих масоат ҳавлӣ иборат мебошад. хоб соседо мардум ҳама зиндагӣ дорад. ҷо пашти иншоалло ободай. худотон боз занг занен, чахчах кунен, маъқул боша бигиринша. ирӯза навори Саудо ТВ ба 11 дуна хона тамом шид дӯстон. амиқа ҳаракат кардем. мақсад чизе ки ёфтем, чизе ки роимон кардан, чизе ки арзонтар ёфтем, шумо да наворш кардем.
خلاص همین خبر دیگه چی نبود که نوارش کنیم. شما در خانه، در کار، زمین، ماشین، کوارتیره، ایمنوی زمین خرو در تگ کامنتر ننویسین که مدای خیلی زمین در کار ایجا جا. در واتساپ ما نویسونین، ما شما را نواری بعد اعلانتون میکنیم. طریق اعلان بین یکدیگر مصلحت میکنین، میگیرین. خونه، زمین، ماشین چیزی باشه برای رکلام کردن هم در واتساپ ما نویسونین، روی کنین، رکلامش کرده فروشته میگذاریم. خب قسمت اصلی کار پیش برآمدن از برنامه امروزه ما امی لایکتون مونین و подписать سکنین. کسی توقی تماشا کرد نویسونه که سعودو تیوی ما توقی تماشا کردیم. زنده و سربلند.